дӯстам, бародарам, хоҳарам истед. Як лаҳза вақтиро сарф кунед. Дар ҳамин навори мо барои дигарро ҳам дидан, огоҳ шудан ва бохабар шудан лайк монед ва дар канали мо меҳмон ки шудед, ҳатман подписатсия кунед, зеро дастгирии шумо пешравии мост. Ташаккур ки моро хуб қадрдонӣ мекунед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз. Мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. Кор дар компания Инфобирлик, кори беҳтарин, компания беҳтарин барои занҳо, барои он ки ин компания ба мо имконияти калон медиҳад ки дар хона нишаста соҳиби маошҳои хуб гардем, аз назди фарзандомон дур нашуда. Духтарягон ҷои мушкилиш нест, ҳамааш бепул, омӯзишо, номнависнаш ҳамааш бепул. Ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро худам хубтар ба шумо мефаҳмонам. ба шумо фақат телефони ба интернет пайваст лозим асту хоҳиши пулкор кардан. ташаккури зиёд ба диққататон. ба номи худованди бахшанда ва меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки ҳамин навро тамошо доред. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад ва бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. албатта дӯстони азиз, бар ҳамаи мо ва шумо маълум аст, шаби гузашта, яъне ки шаби 21 марти соли 2023 соати тақрибан 21:49 дақиқа заминларзаи шадид дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҷумҳурии Ӯзбекистон содир шуд ва ин заминларза ду маротиба оғоз шуд. албатта дар ин ҳолат бисёре мардум дар хонаҳои хеш буданд, мақсад дар хонаҳояшон истироҳат мекарданд ё ин ки хӯрок мехӯрданд ва дигару дигар. ҳангоми содир шудани заминларза вақте берун баромадем, сураи зилзиларо тиловат мекардем, садои мардумро шунидем ки мегуфтанд берун бароед, берун бароед ва ҳамагӣ албатта ин ҳодисаро, ин мусибатро бо чашмони худ диданд ва шуниданд. ҳар он чизе ки шунидем ҳамонро бар шумо гуфта истодаем. бинед ки ин заминларза замини сахт ҷунбид, аммо на зиёда аз 20 сония. албатта вақте ду маротиба ҷунбид ва оҳиста оҳиста паст мешуд, садои мардумро мешунидем тиловат мекарданд бисмиллаҳи роҳмани роҳим иза зулзилатил арзу зилзалаҳа. яъне ки ҳар шахсият метавонад ки дар ҳамин ҳолате ки заминларза ба вуқӯъ мепайвандад, яъне ки содир мешавад, замин меҷунбад, шумо сураи зилзиларо бо ихлос, бо хости дил, бо таҳи дил қироат кунем то худованд ин ҷунбиши заминро оҳиста оҳиста осон гардонад. албатта вақте дар ҷумҳурии Туркия заминларза содир шуд, ба вуқӯъ пайваст, чӣ қадар одамҳо ҷон бохтанд, чӣ қадарони дигар дар таги сангпораҳо, бетонҳо монданд ва ҳамчунин дигар хабарҳоро мо дар сомонаҳои иҷтимоӣ мебинем. бинед ки худованди мутаол қодир аст дар як сония заминро як ба ҳаракат дарораду инсонҳоро, мусалмони воқеӣ буданашонро исбот кунад. вақте замин меҷунбад, бисёри шахсиятҳоро дар наворҳо мебинем. афсус ки мо наметавонем ки наворҳоро дар инҷо гузошта, албатта бисёр мардум гузоштанд ва ютубро удалит мекунад. аз ҳамин сабаб наворҳои мо дар телеграм канали мо мебошад. бисёре мардум ҳангоми заминларза чикор мекунанд? аввалин калимае ки мегӯянд ё аллоҳ мушкилиро осон кун, ё худовандо ин чӣ мусибат аст, ва бисёре мардум мегӯянд аллоҳу акбар, такбир зиёд мегӯянду баъдан ла илаҳа илlalloh муҳаммад расулуллоҳ. аммо то ҳамон лаҳза ин калимаҳо дар ёди онҳо набуд. ҳатто фикр намекарданд ки дар як сония ҳамин воқеа мешавад ва онҳо бар забони худ ҳамин калимаҳоро меоранд. аз ҳамин сабаб ин яке аз нишонаҳоест ки бояд мо огоҳ шавем, бедор шавем. ин заминларза ҳеҷ заминларзае нест. заминларзаи шадид дар рӯзи қиёмат мешавад. аммо ин ҳам барои мо, барои бедор шудани мусалмонҳост. аз вақте ки Туркия ба ҳамин хел ҳолатҳо дучор шуд, аллакай мардум аз ҷунбидани замин як тарсе дар дили онҳо ҷо шудааст. худованди мутаол ин мусибатҳоро аз сари мо бандагони гунаҳкораш, аз сари мо бандагони мусалмонаш, аз сари мо умматони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дур кунаду худованди мутаол исломро, дини исломро, қуръонро, меҳру муҳаббати қуръонро дар қалби мо
бо нури эмон мушарраҳ гардонад.